бовар дорум ки видео ҳар як тайтида дар корай ва мековехе видеора инамо барои шумо ташкил кардем. Хоб, як подписчик мада навист ки мар да ҳавлим, яъне беруни ҳавлим да свет дорум, мехом переключател бизанам ва даруни хонадам яктай дига переключател занам, ҳамира чихе кунам. Бародарҷон, ина ма дар падези худмон нишон додам ки мисол ҳамиҷа мисол ина даруни хона ма света гузарондагиам, ҳами даруни хона дай ҳами свети ки освещение ки калидор дай. Ис шахс ака савол дод ки мисол ма дар даруни хона мехом переключател гирон бикунам, ҳам дар берун мисол бега ки ай кор омадам яке свети пеши дар мисол ҳавли киштагӣ боша худам гирёнш кунам, ҳам ай даруни хона мисол кишума гирён кунам. Хоб бачаҳо, ина видеора ма барои шумо ташкил кардам, хушрӯ кардан нишон додагим схемаша. Хоб нигоҳ кунен, морам дастгирӣ кунен. Бародаро, ма гуфта будам ки видеои качествои хуб барои шумо пешкаш карданиям. Бовар дорум видео беҳтарин маъқул меша. Душанбе сити ма дар рӯи экран ҳаст. Бародаро, дастгирии шумо пешравии мост. Ма качествои видеома мегум хубтару беҳтар кунам ки шумо ҳатто то нозукиша то недида видео чӣ маъне чӣ дора, мақсад хушрӯ дар чашми шумо това. Видеора тамошо кунед, бо диққат мефаҳмед чӣ гапай. Ина дӯстони азиз, чӣ хеле ки мисол ҳами симора шумо дароз кунен, ина ваъдаи мо нигоҳ кунен, схемае ки мисол чихе подключат меша, чихе мисол соединит меша, чихе ҳамун лампочката мақсад метони ба ҳолати мисол бикишӣ гирён кунӣ, ҳам ай даруни хона бикишӣ гирён кунӣ, ҳам ай беруни хона. И кор мисол осона. Нигоҳ кунен, чӣ хеле ки дар тор навистагиам 220 волт, мақсад ӯ питание. Айвай мисол дутта сим омадагиай, ята мисол якта фаза, ята нол бигем. Ӯ фазаш мисол якам подключат мекунем да як мисол сими лампочка. Нигоҳ ки мисол ма бисёри бад гап намезанам, асабои одаме ҳаста ки намебардора. Фақат аз шумо хоҳиш мекунем дастгирӣ морам бикунед. Бародаро, Душанбе сити дар рӯи экран ҳаст. Бародаро, чанде ҳаст. Мақсад ма качествои видеома хубтару беҳтар карданиям. Мақсад иқаҷонкании мо барои шумо. Бародаро, хоб тамошо мекунем бо диққат. Хоб рафтем, фақат класса лайка фаромӯш намекунем. Тамошо кардем.